шоҳида қаландарова дюздочии 16-солаи тоҷик ки бори аввал дар мусобиқаи байналмилалии Open Asia дар вазни 57 кило ширкат кард, барандаи медали тиллои ин сабқат шуд. шоҳида дар ин мусобиқа ду ҳарифи худро аз Узбекистон ва як ҳарифро аз Қазоқистон шикаст дод. роҳи шоҳида, ин духтараки деҳотии тоҷик ба варзиши калон аз майдонҳои хурду сабқатҳо дар тӯю маросимҳои наврӯзӣ оғоз шудааст. ҳарифони ӯ дар ин сабқатҳо ҳамеша бачаҳо буданд. ман дар деҳаи Қурбоншаҳӣ ноҳияи Восе таваллуд ёфтам. дар онҷо падарам шавқу ҳаваси бисёр дошт ба гӯштин. моро ба ҳамун тӯйҳо мебурд. вақте ки дар онҷо духтарҳо ҳам набуд, моро ба писарҳо мемонд ки гӯштин гирем. дар онҷо мубориза мебурдем. шоҳида талабаи синфи 10 дар мактаб интернати тамоюли варзишӣ ба номи Иброҳим Ҳасанови Душанбе аст. ӯ ҳоло дар клуби варзишии Вастани Душанбе барои ширкат дар мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон миёни духтарони то 17 сола омодагӣ мегирад. ин мусобиқа аз 5 то 9 август дар Босния ва Ҳерзеговин баргузор хоҳад шуд. дар клуби варзишии Вастан ҳамроҳ бо шоҳида Шукрона Қарчиеваи 17 сола ва Мавлуда Саъдуллоеваи 18 сола барандагони медали биринҷии мусобиқаи байналмилалии Open Asia дар шаҳри Чирчиқи Узбекистон низ тамрин мекунанд. طوری 5 سال می شود که در ناحیه دوردست درواز کلوب ورزشی وستن رو شدن و ما در آنجا مشق تمرین میکنیم همراه استادانمان و در بسیار مسابقه ها اشتراک کردیم و پرچم دولت خویش را بالا برداشتیم. دیگر دختران ناحیه درواز چی میگویند وقتی که شما رو میبینند که با تالاری ورزشی میروید با گوشتنگیری میروید؟ اونها هم خیلی هوس دارن ولی والدینشون راضی از سببی که راضی نیستن مشغول نمیشن. من مخلصی رسول واقف هستم و میخواهم که با مثل همین پرچمبردار تویستون شوم و قهرمان جهان شوم. тамрини духтарон дар бошгоҳи варзишии Вастан бо писарон муштарак мегузарад, зеро шумораи онҳо чандон зиёд нестанд. шогирдои мо ҳозир ба мусобиқаи чемпионати ҷаҳон ки 5-9 август дар шаҳри сайёе ки Босния Герцеговина онҷо мегузарад ба онҷо тиёрӣ диданд. бо дар мусобиқаи чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар шаҳри Хуҷанд ба 8-9 август мегузарад тиёрӣ диданд. бо мусобиқаи чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон ки 26-30 октябр дар шаҳри Абудаби Дубай баргузорад ба ин се мусобиқа тиёрӣ диданд. навъи гӯштии дзюдо дар Тоҷикистон миёни духтарон чандон маъруф нест, аммо пас аз пирӯзиҳои духтарони варзишгари Тоҷикистон дар риштаҳои мухталифи варзиш, таваҷҷӯҳ ба дзюдо ҳам дар ҳоли афзоиш аст. ҳоло дар ҳудуди шаҳри Душанбе наздики 30 нафар духтар ин навъи варзишро интихоб кардааст ки аксари онҳо дар 5 соли ахир варзишкор шудаанд.